пихта як навъи дарахти сарв буда ба арчаҳо мансуб мебошад. аз рӯи намуд он хеле ба арча монандӣ дорад. аз рӯи сохт ва қад бошад ба ҷалғуза шабеҳӣ дорад. қисми зиёди ин намуди дарахт дар тарафҳои Канадаи ғарбӣ, Амрико ва Осиёи Шарқӣ мерӯянд. пихта ду намуд мешавад: гармидӯст ва ба хунукӣ тобовар. аммо новобаста ба ин онҳо ба гармиву хунукӣ тобоваранд. пихтаро дар саноат зиёд истифода мебаранд. бо ин намуди дарахт гирду атрофро зебо менамоянд. ҳамчунин дар тибби халқӣ низ онро истифода мебаранд. пихтаҳо дар як ҷо гурӯҳ месабзанд ва ҳалқачаҳоро ба хотир меоранд ва онҳо гурӯҳ калон мешаванд. дарозии ҳар яки он аз 3 то 11 сантиметр мебошад. ҳангоме ки ҷалғузаҳо нав мерӯянд, ранги онҳо ба назар гулобӣ ё нофармон менамояд. лекин бо мурури вақт ранги он қаҳваранг мешавад. бо омади тирамоҳ тухмҳои онҳо пайдо мегарданд. моҳҳои сентябр октябр ҷалғузаҳои пихта пурра мерезанд. тухми он бошад парешон мешавад. ҳоло дар тамоми ҷаҳон 50 намуди пихта ба қайд гирифта шуданд. аз ҷумла пихтаи кореягӣ, пихтаи баласонӣ, пихтаи қавқозӣ, пихтаи сабз, пихтаи якранг ва пихтаи сафедпӯст. ин намуди растаниро шумо метавонед дар боғҳои шаҳрамон низ бубинед. дар боғи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ва майдони Исмоили Сомонӣ пихта хеле зиёд қомат афрохтааст.